Фаромӯш накунед подписаться карда лайк мондан. Тамошои барҳаву бароишон. ҳар саҳарай хуб мехезам аввал худири гуноҳ мехонам намозома баъдтар меравам донишгоҳ дитхмиди састка шитоби тезтар бихирӣ оста бихирам меган ден нашида мари роҳ гиром 10 сомонай хайметиям пули раҳма 5 сими дига метиям пули худок қаҳва ба мепишам кастум брука киртай сафеди галстука макасиной бенука дарс дер шид сука ба мерам донишгоҳ ҳуҷҷада ҳастем 7 ҷураи ҷонӣ душанбеги ваҳдати ҳисори ёвонӣ кулоби хуҷанди узбеки қубодиёнӣ ҳастем ҷураи ҷонӣ зур мегзара ҷавонӣ ай ҳам курсо бачо ҳам аждаҳангизай старсмо намефора паҳат гарени бизай ай дихтаро камола фақат оиладорай ҷонунаву ҳангомашуна дура ҳумиладорай куратирмон маълимай бихримша аруси шухай маълимомон тилои ай деканмон боша питухай бу ҳами акбар бу галсугнадура ҳами рӯжаи декан гарени намефора якм пардарси декан приколш кадам натури гуфтам устод кун табардор датори арматури пешум омад ки ақса зад саломат боши умри эбаи ақсай задагид устод сари хитахирӣ касе да дарс маъқул нест дар ҳуяй пожалуйста гуфтем гап нестай устод биромадем уста уста дид гапш нагзаштестай мода фарқш нестай занг шид қади роҳ рафтем 7 духтар рафтестай нигоҳ кадам ай байн шуня ташаррусчай харай ай ҳамаш да хубтарай ба фикрам нодухтарай пӯшидагия юбка пош монанди рӯшка гуфтам зунута дидам ая бабушка духтараку 7 касан мурам бошем 7 касем гапошона гӯш када ақибшон рафтестем духтаро кинои ҳумёнай ҳамаш дегит зурай лақай ҳамкурсмон гуфт мадан нурбаниш мақалай кулоби гуфт ту дамурам ҳисори гуфт тира хирам гапи ёвонӣ нагзаш гуфт ноширги тақдири шурум яташ гуфт ма шу дорам гапаш партов хуҷанди гуфтам шуда қадираҳай ҳама гирифт монди нигоҳ кадам гардаша пай дандон мондагиай қошош бо ранги саги ҳамсоямон чиндагиай гуфтам ида мумкин нести аз нара ёфтагиай гуфт мара ҷудо накунешум давно сар додагиай ҳамаш юбкаи калтеташ киртаву эзор дора дихтагар намешӣ эзорум кондисионер дора ай баймон бо касе гуфт кош сумкачачавум ҳебес гуфт мада сумкачае куншиков дар кор нест хайғам дода рафтестем мо бачаҳои прасто яке ёброшон омад ҳаст ҳар як рутӯй якм дар рӯзи душанбегӣ ай ҳама гарени ма коргае ки ҷое гуфт нишон дод ӯ дастварени x6 нишон дод ба дили хид памех зад ки ваҳдатира қаҳрш кад каши 4 теғш зад душанбеги хидш ҳаст бачаи буз баламш када шапидестай бачалаву бакала хуҷанди бошадима тай кун кад ки гирех ҷанг тамом шид ба ёфтемша аябе кулоби ҳамкурсмон ҳаст бачаи сарвайрон гардана ачоқ кадай дандон чиндестай ҳайвон ҳисори 4 каса зад панҷумгиш задаш тичид сарш да дiri калодес бечора лингош чиқшид ҳисорира бардоштам дидам ёвонӣ ростай мегум ҳе бача биза айрӯи дихтар нистойтай узбеки қубодиёнӣ бачааки деҳқонай дастош калон калонай задагиш тамом ҳаворай ана табара ба худиш задестай мара яке одамои мо зиёд чӣ чанд тарафа студенту юристу экономисту фалсафа амридин залша овард удари задагиш мекафа задем курутоёр ай дихтаро шидан хафа дихтаро арӯсошон часпидестиянд аммо айрӯи мо ҷанг каде нағзмо мебинем шумо гуфтам гӯш ки дихтаро мо нестем мухе чумо айрӯи дихтар ҷанг кинем ранги ёброи шумо хайри хиш гап нестай ҳама бирафтак хона барои шумо акбари солеҳ фақат мехона хай короче инвентарий Фаромӯш накунед подписаться карда лайк мондан. Тамошои барҳаву бароишон.